имрӯз масъалаи обу экология яке аз мавзӯъҳои меҳварии кишварҳои ҷаҳон ҷиҳати ноил шудан барои рушди устувор гардидааст. конфронси дуюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 раванди оби Душанбе ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон санаҳои 6-9 июни соли ҷорӣ бо ҳамраисии шоҳигарии Нидерланд баргузор гардид, аз талошҳои пайгиронаи ҷониби ҳукумати Тоҷикистон барои бартарафнамоии масъалаҳои обиву экологии сайёра дарак медиҳад. дар ин конфронси байналмилалӣ намояндагони кишварҳо ва созмонҳои гуногуни ҷаҳонӣ иштирок доштанд, ки шумораи иштирокчиёни ин конфронс беш аз 2200 нафарро дар бар мегирифт. аз ҷумла муовини котиби генералии Созмони Милали Муттаҳид хонум Амина Муҳаммад, дабири кулли Созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо Ҳелга Шмидт ва муовини дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид оид ба масъалаҳои иқтисодӣ ва иҷтимоӣ Лю Чжэнмин иштирокчиёни асосии ин конфронс буданд. дар конфронси раванди оби Душанбе зиёда аз 100 рӯзноманигорони кишварҳои хориҷӣ ҳузур доштанд, ки барои инъикоси васеъи аҳамияти ин чорабинӣ гузоришҳо бо забонҳои гуногуни ҷаҳон таҳия намуда ва боз тибқи иттилоъҳои мавҷуда беш аз 70 шабакаҳои телевизионии хориҷӣ ба мардуми сайёра чорабиниро ошно намуданд. хабарнигорони хориҷӣ вобаста ба ташаббусҳои байналмилалии Тоҷикистон дар самти пешбурди рӯзномаи ҷаҳонии об, хабару гузориш ва дигар маводи таҳлилӣ таҳия ва манзури доираи васеъи тамошобинон карданд. ҷумҳурии Тоҷикистон ва пойтахти он шаҳри Душанбе боз макони баргузории чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ ва маркази тасмимгириҳои ҷаҳонӣ гардид. ба андешаи шумо баргузории конфронси раванди оби Душанбе ки санаҳои 6-9 июни соли ҷорӣ баргузор гардид то чӣ андоза натиҷа дод? баъд аз буҳрони ҳамагири COVID-19 баргузории чунин чорабинии муҳими сатҳи байналмилалӣ хеле кам аст ва хеле ифтихори мо мебошад ки дар шаҳри Душанбе чунин як ҳамоиш конфронси байналмилалии сатҳи баланд баргузор шуд ва табиист ки аз тамоми гӯшаву канори ҷаҳон бо намояндагӣ аз 640 созмону ташкилоту ниҳодҳо дар Душанбе ҳузур доштанд ва табиист ки дар инъикоси ин масъала ин мавзуот аз бисёр зовияҳои гуногун муносибат намуданд ва тамоми расонаҳои имрӯзаи ҷаҳонӣ вақте ки ба тамоми сомонаҳо менигарем, ба телевизиону радиоҳо аҳамият медиҳем, нисбати ин мавзӯъ бетафовут нестанд, зеро проблемаи имрӯзаи башарият об ва мушкилоти он яке аз умдатарин ва печидатарин муаммоҳо ба ҳисоб меравад. дар конфронси раванди оби Душанбе пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон суханронӣ ва баромад намуда аҳамияти баргузории ин конфронс ва пешниҳодҳои мушаххаси обиву экологиро дар ин замина ба самъи иштирокчиён ки беш аз 75 намояндагони кишварҳои хориҷӣ ҳузур доштанд расониданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ироа намуданд ки тибқи арзёбии коршиносон дар соли 2050 шумораи аҳолии кураи замин эҳтимоли расидан то 9 миллиард нафарро дорад, ки албатта боиси зиёдшавии чандинкаратаи талабот ба об хоҳад гардид. Тоҷикистон ки дар ин раванд, дар ин самт ҳиссагузор мешавад, ташаббускор мебошад, хоҳу нохоҳ мавриди таваҷҷӯҳи тамоми журналистон дар миқёси сайёра қарор мегирад. бо ҳама тарғибот, ташвиқоте ки журналистон имрӯз тариқи васоити гуногуни ахбори оммавӣ дар ҷаҳон ироа медоранд, шояд аҳли башар ба хулосае ояд ба он ишораҳое ки аз ҷониби сардори давлати мо мешавад ва ин конференсие ки 3 рӯз идома ёфт ва мутахассисон бо як хулоса ҳатто ба қабули қаднома эъломия ҳам ба натиҷагирӣ кардан гувоҳӣ аз он медиҳад ки имрӯз то андозае башарият аз як проблемаи ҷиддӣ огаҳ шуда истодааст ва бозам ҳамон андеша ки Тоҷикистон нисбат ба ҳамаи ин масъалаҳо, нисбат ба ҳаёти аҳли башар хайрхоҳ аст. мавриди зикр аст ки натиҷагирии ин ҳамоиши сатҳи баланд аз тарафи коршиносони аршад баҳои баланд гирифта иброз доштанд ки ин ҳамоиш заминаи мусоид ва ҳамчун ҳалқаи асосӣ дар пайвастани занҷираи чорабиниҳои тадорукоти минтақавӣ ва ҷаҳонӣ ба конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид дар соли 2023 ки бо ҳамраисии ҷумҳурии Тоҷикистон ва подшоҳии Нидерланд баргузор хоҳад гашт саҳми муассир мегузорад.